дар ин бахши барнома оиди ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ва фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ маълумот медиҳем. дар километри 248 шоҳроҳи душанбеи хуҷанд-чаноқ аз сабаби риоя накардани қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳ ронандаи сабукрави тамғаи опел ба автомошини тамғаи мусо бархӯрдааст, ки дар натиҷа як мусофир ба ҳалокат мерасад. дар роҳи нақлиётгарди айни панҷакент пахши пиёдагард ба қайд гирифта шудааст. риоя накардани оддитарин қоидаҳои ҳаракати роҳ ҷалб ба ҷони ҳама иштирокчии ҳаракат буда метавонад ва ҳодисаҳоеро ба бор меорад, ки барои ронанда, мусофир ё пиёдагард ғайриинтизор аст. Санаи 14 июл ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra ҷавони 24-сола Шоирбек Тураев, сокини шаҳри Истаравшан, ҳангоми ҳаракат дар километри 248 роҳи нақлиётгарди Душанбеи Хуҷанд-Чаноқ бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста, ба автомошини тамғаи Мусо, ки дар як самт ҳаракат мекард, бархӯрдааст. дар натиҷаи ин ҳодисаи роҳу нақлиётӣ мусофири автомошинаи Мусо, зани 68сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ростровути ноҳияи Деваштич ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат мерасад. ҳодисаи дигари роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг дар километри 97 роҳи нақлиётгарди айни Панҷакент санаи 20 июл ба вуқӯъ пайваст. ронандаи мусофирбари тамғаи Хафе дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Чинори шаҳри Панҷакент бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард, зани 34соларо, ки дар канори роҳ қарор дошт, пахш мекунад. ҷароҳати вазнини бардошта ба марги пиёдагард дар беморхона боис гашт.